Алейкум, бародар. iPhone 14 Pro Max ай, бародар, чӣ хеле дидесен, телефон мақсад састаниш навай, шишаи болош камакак, бародаро, ҷағдаги, на шишаи болош камтар ҷағдаги, намефаҳмед. Ина, бародаро, шишаи болош камтар ҷағдаги, қак ҷағдаги. Нархаш 850 сомон. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. 850 сом iPhone 14 Pro Max, коробка, зараник, ҳама чӣ дора. Доставка ҳамин нархта, бародаро, бепулай. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон, бародаро, доставка бепулай. Кадомтон бихарен, мақсад, ҳамин нархта арзон, доставка бепулай. Марҳамат, тамошо кунед, любой модель дорем. Кадоми, бародаро, алиш болоиштун хона дори, Реалми дори, Ҷинго дори, алиш мекунем, болоиштун мета, алишта, бародаро, Қарган би, шаҳри Бухтар, кӯчаи Бор, магазини Якай Спона, бародаро. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Кулоб, ай Данғара, ай Мӯйнобод, ай Сари Хосур, ай Кӯйбеш, бародаро, занг мезанем, телефон метем, болоиштун метем, алишта, бародаро, Қирған меем, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро, бозори Фаровон, дукони 121. Марҳамат, бародаро, тамошо кунед, любой модел телефон дорем.